ассалому алайкум тамошобинон ва подписчикои азиз. ман чуноне ки ваъда медодум, ҳар ҳафта як маротиба як видеои нав барои именно барои он ки чӣ гуна сайтҳои интернетӣ шумо бозиҳои дар кора скачат кунед ва дар он пул кор кунед. ман як видеои бисёр ҳам беҳтарина ёфтум ки дар шумо имрӯз нишон метавонам. ном дора хайна шумо инами видеоа ҳами бозиа шумо медроен дарунаш скачат мекунед, медроен Play Market силкаш дар поин ҳами видео мешава, будроен скачат кунед. вақте ки диромаден ҳамҷа мебурора Gmail-тона менависем ва поёнашда пароли ҳами Gmail-тона менависем, электронии почтадан паролаша менависем, войти и регистратсия. вақте ки диромаден якум диромадан шумода 80 рубл бонус метиҳад, ки бонус ҳам адам 80 рубл дода будад. вот сар мекунем ай заработат. вақте ки заработат кардем ҳамахе видеоро дар шумо мебурора. платят за просмотр более 43 секунд и лайк 4 рубля. дар 43 секунд ва як лайк 4 рубл дар шумо дода мешавад. мо ҳамин видеоро смотреть мекунем. вот мо видеоро 51 минут тамошо кардем ва меҷихем назад. вақте ки мо назад ҷихидем як видеои 5 секунда метиҳад. 5 секунд вақте ки видео гузашт икса меҷихем ва дар инҷа дале вот 636 рубл. вот барои мо 4 рубл уже доданд. чихе мо пула айҷа снимат мекунем. вот виплата потом ҳаминҷа ина ҳами картаҳо боёри нами картаҳо ки шумо дорен. бисёри аз мардум дорад картаҳои Сбербанк ё ки нами киви кашидок бисёри ё Яндекси деньги бисёри одамо доранд ва боёри ҳами картаҳо шумо яъне пулотона айҷа ба карта мегзаронед. минимални размери виплати 1600 рублей. ай ҳама пасттарин пуле ки шумо айҷа мебурорен 1600 рублей. имрӯз ҳайхтон чӣ хеле ки дидестен ина айма 636 рублей. ҳозир 636 рублей. бонам хай рекламаҳо мешаванд вақте бромананда яъне именно ай ҳами чизе ки кор мекунанд барои шумо вақте реклама метиҳанд. силкаи ҳами бозӣ дар поён мемонем. мо шитоби шумо ба ҳазур диромада скачат кунед. дар канали мо подписатсия кунед бародаро ва он нафароне ки подписатсия нестанд ин видеои моро мебинанд аз шумо хоҳиш мекунем ки подписатсия кунед, лайк монед то ки дигаро аз ин чи бахабар шаванд ва ҳар ҳафта як видеои нав мешавад дар ин тема ва видеои нав ҳам бехабар намонед то ки ман ҳар ҳафта як видео мекунам. именно барои шумо аст. хуб, дар паноҳи худо бошед.